акнун дӯстони азиз набарди паҳлавонони то 75 кило оло мубориз Мунавваров паҳлавони шаҳри Душанбе ҳозир шудааст, аммо аз Ҷаҳонгир Файзов хабар нест. хабар ҳаст, аммо дер аст. дар ҳолати дер модан бояд барои Ҷаҳонгир Файзов як бор фаҳмонанд ки дар ҳолати дер мондан огоҳӣ аст. як бори дигар ба таври расмӣ эълон мекунад. از جانب یاسین شبی دوار فایزل جهانگیر خطلون دو برابر مبارز منورов پهلوانی شهرتمند پهلوانی تجربه‌دار در گشتنی جدو محسوب میشد. در گشتنی بله آگاهی اناکنون دوار خوب کار کرد برای جهانگیر فایزов دیر نموند. جهانگیر دیگر در حالت دیر موندن آگاهی است. аллакай эҳсос кардааст. اوه مبارز منورов каримзод навруз эмилов шерзод тайёрӣ бинад абдуҷаббори абдусаттор зиёратшои давлатманд хуб шурӯъ кардааст. зиёратшои давлатманд вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ава талош барои сари китф. ҳоло инҷо мубориз Мунавваров ҳуҷум мекунад. агирет ва истед. ҳоло акнун Ҷаҳонгир на ҳанӯз на. мубориз Мунавваров соли гузашта ҳам дар гӯштини миллии тоҷикӣ хуб дурахшида буд. ин ноаст метавонад ки муборизро муборизи ҳақиқӣ кунад. Ҷаҳонгир Файзов бошад дар дифоъ аллакай пай бурд ки бо ин шакл афтидан хеле ҳам хатар аст. мубориз акнун пайдо кард ва сари китф, аммо суръат кам. дар ҳолати суръат камтар бошад, пас муваффақ нахоҳӣ шуд. акнун набард ҳанӯз ҳам анакнун баҳалло барои мубориз Мунавваров як паҳлӯ нишон дод довари марказ. як паҳлӯ ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшидаро ба пеш мебарад. Ҷаҳонгир бошад. Ҷаҳонгир Файзов дар муқобили рақиб кориро то ҳанӯз анҷом дода натавонистааст. анакнун албатта дигар ҳолати камарбанд доштан аст. бубинед инҷо хеле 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 ва наздик кардан аст. Ҷаҳонгир Файзов ҳоло акнун Ҷаҳонгир Файзов ана акнун ҳалол ана ин партофти зебо дигар аз фазои баланд афтидан ва тахтапӯшт. мубориз мардонавор мубориза бурд. офарин.
حالا در حالت تکرار این جالبیت را اگر ببینیم من باوری دارم که عجب کیفیت دارد. از فضای بلند در زمین افتادن رقیب انا این از پهلوانی اصیل. بیاید ببینیم انا این است. 100% مبارز مردانوار مبارزه برد. اکنون دوستان عزیز از جفتی وصل می شود شردل الموسف از سلاله الموسف ها پهلوانی که پیراهن سفید به بر کرده است. شردل در گشتن سامبو جایزه‌دار مسابقه های بین المللی و غالب محسوب می شود. بر مقابل جاویدان محمودوف پهلوان از ولایت مختار کوهستان بدخشان می براید. شردل بر مقابل جاویدان تلاش را آغاز کردند. داور مرکزشون همیشگی گیرت و مبارزه شروع گردید. الماسوف شردل هر دو هم خوب آغاز کردن. حالا چست و چالاکی پهلوانان فقط آغاز شده است. بر مقابل یکدیگر خیلی و خیلی نه اینجا عملی نبود از جانبی جاویدان محمودوف. فقط شردل الماسوف حالا ببینید اکنون این پهلوان با هم وصل شدند و یک پای یک دیگر جستجوی. جاویدان شردل شاید تکیه به مسابقه های بین المللی گشتن سامبو کرده انابت هنر اصیل خود را نشان دهد. حالا قوه ها برابر هستند. شردل اکنون برای پیدا کردن کمربند اصول را نشان دادن. حالا حجم ها پای هم هستند. آگاهی اول برای جاویدان محمودوف. شردل الماسوف اکنون یک قدم به پیش میگذارد. ببینید حالا شردل اکنون برای گذاشتن اصول نه. بله بعدن برای الماسوف حالا اکنون شردلانه به پیش می رود. برادری او هم در گوشت نیست. آفرین حلال. شردل بسیار هم اصول خود را نشان داد و رقیب را با تخته پشت افت. اکنون باید چنین شردلانه مبارزه برد در گشتنی ملی تاجیکی گشتنگیری. آفرین برادر او یکی از گشتنگیران خوب است. آفرین اکنون شردل با مبارز باید در دوره من بعد بین هم مبارزه برند. फारूक जोन राजाब मुस्ताफो तेस्ता बारोतुल राजाब मुस्ताफो तेस्ता ले माली किछो माली बियो जाता ए इसमोई बारोतुल वाजन 5 किलोग्राम.
акнун дӯстони азиз набарди паҳлавонони 75 килоа миёни Фаррухҷон Баротов ва Мустафо Раҷабов шурӯъ мешавад. Баротов, Фаррухҷон аз ҷониби дасти чапи довар Раҷаб Мустафо. Мараванд. мубориза дар даври аввал аст. Фаррухҷон Баротов пироҳани сафед ба бар кардааст ва Мустафо Раҷабов бошад бо яктаги кабуд ё кимонои кабуд гӯштингирифиро оғоз карданд. Фаррухҷон Мустафоло аммо баъд аз амри довар буд. амри довар буд. 100% довар инҷо ҳақ аст. Ягон кас ҳуқуқ надорад баъд аз амри довар сухан кардан. маълум аст. намояндаи Бароту Фирӯзҷон яктаки сафедро иваз кунед. намояндаи Бароту Фирӯзҷон яктаки сафедро иваз кунед. Расулов Азам ба назди сардовар биёед. Расулов Азам намояндаи ноҳияи Сос. акнун баъд аз иваз кардани кимоно ҳоло як ҳолати бисёр ҳам хатарнок миёни ин ҷуфт буд. Фаррухҷон бо Мустафо ҳамоно мубориза мебаранд. бобинед дар ин ҷо Фаррухҷон бо Мустафо ҳанӯз ҳам расидан ба ҳадаф талош доранд. 5 килограмм тайёрӣ бинад. Абдуллоев Эрак, Носиров Сайнумӣ. Абдуллоев Эрак, Носиров Сайнумӣ тайёрӣ бинад. ҳоло акнун шакли дигарро Фаррухҷон пеша кардааст. вазни 70 килограмм гилеми рақами 1 тайёрӣ бинад. огоҳӣ барои Мустафо Раҷабов. Коков, Ҷилолдор, Душанбе, Ҷумаев, Давлатманд, Рашт. Коков, Халилулло, Душанбе, Ҷумаев, Давлатманд, Мустафои Рашт. ҳоло боз дар ин ҷо акнун бархурд байни Фаррухҷон ва Мустафо идомад. Мустафо метавонист ки дар ин ҷо дар маркази майдон ҳамин шакл ё равишро пеша мекард. равиши хуб буд.
اوه баъдан акнун барои фаррухҷон барротов ҳадия карданд. ҳоло дӯстони азиз, акнун мубориза идома дорад. набарди паҳлавонон акнун рафта рафта пуршӯр ва пуршавқ мешавад. фазои хеле ҳам зебои баҳорӣ барои гӯштини паҳлавонон нест хеле сӯзгор аст. офарин, ин паҳлавонон бояд дар ин боду ҳаво ба мисли барқ суръати гӯштинро нишон диҳанд. ҳоло фаррух бо як бадан пешсаф аст ва мустафо раҷабов бошад барои ҷуброн кардани лоақал як бадан кӯшиш дорад. бояд ҳаракат бошад, ҳаракат миёни якдигар бошад ва ин ҳаракат метавонад ки паҳлавононро ба пеш барад. оҳо носир мустафо фаррух бошад. акнун вақти бохирӣ ба анҷом расид. дӯстони азиз, ҳамин тариқ аз рӯи натиҷа дар ин ҷо фаррухҷон барротов дар муқобили фаррухҷон барротов некрузҷон муродов ба қисмати минбада роҳ ёфтанд. аввало ҷуфти ваз мешавад. эраҷ абдуллоев бо саймумин носиров бояд ба майдон бароянд. سفید عبدالجباری عبدالستور دواری بالای گلیم اسکندری وایدلو دواری کنجی شریک رامون علی دواری کنجی ایدار مبارک شو مرحبا دستی روسی دوار با یک تکی سفید عبداللویف ایران از جانبی دستی چپی دوار با یک تکی کابور نصیر سایمومی. اکنون دوستانی عزیز ҷуфтро барои мо муаррифӣ кардан. раҷ абдуллоев паҳлавони пироҳани сафед пӯшида бар муқобили саид мумин носиров паҳлавон бо яктак ё киманои кабуд гӯштин гирифтанро оғоз карданд. ҳоло фақат дасту чангол эраҷ бо саид мумин. эраҷ абдуллоев паҳлавони таҷрибадор аст дар гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ, аммо бар ҳар ҳол ба муқобили ӯ саид мумин носиров баромадааст. ин ду паҳлавоне ки дар вазни 75 кило
талош мекунанд. адовари марказ гирет ва истедрош садо мекунад. ҳоло ҳардуам на чандон он қадар сурати баланд гӯштин гирифтанро оғоз карданд. эрач ҳуҷум мекунад. саймумин канор гирифтааст. ава ҳоло саймумин акнун барои эрач имконият намедиҳад ки то ҳуҷуми худро ба анҷом расонад. ҳоло акнун камарбанд эрач пайдо кардааст. эраҷ абдуллоев акнун камарбанд пайдо кардааст. ава мехоҳад ки рақибро сараввал ба маркази майдон орад ва баъдан равиши худро ба кор барад. техникаи гӯштини миллии тоҷикии гӯштингирӣ. ҳоло камфаъолӣ паҳлавони яктаги кабудпӯшида Саидмумин Носиров доварро маҷбур кард ки аввалин огоҳиро барои ӯ нишон диҳад. Toşu Muhammed İkbal Vilayeti Suv Davlat İskandiyo Xatlonya Toşu Muhammed İkbal Vilayeti Suv tayyor biner Bilemi rakami ya Vazni 75 kilogram Bilemi rakami 2 tayyor biner Ali Mardonzoda Nasıddin Dushanbe Karimov Sadam Vilayeti Suv инҷо маълум аст ки Саидмумин Носиров майл ба гӯштин гирифта надорад. аллакай дуюмин огоҳӣ ба танбеҳ мубаддал шуд. ва эраҷ абдуллоев бошад қадаме ба пеш мегузорад. мебинем ки Саидмумин чун лаҳзаҳои пештара майл ба гӯштин гирифта надорад ва эраҷ абдуллоев пайваста ӯро ба пеш мебарад. анакнун ин дуюмин танбеҳ аст ки барои Саидмумин Носиров нишон медиҳад довари марказ. 3 бор огоҳонид ва 2 маротиба танбеҳ мешавад. эраҷ абдуллоев паҳлавонест ки дар миёни навҷавонон дар гӯштини ҷудо дастовардҳои байналмилалӣ дорад. намехоҳад ба фикрам Саидмумин Носиров гӯштин гирифтан. ин ҳолати нахостани ӯ эраҷро маҷбур мекунад ки ӯро рӯи гелеми гӯштингирӣ кашона кунон барад. вақт ба анҷом мерасад ва эраҷ абдуллоев муваффақ мешавад.
اکنون راقبان و هواداران گوشتنی ملی تاجیکی گوشتنگیری جفتی وصل می شود. نصرالدین علی مردانزاده پهلوان شهر دوشنبه با صدم کریمов پهلوان سوغدی گوشتین آغاز میکنند. سعید قندیل دوشنبه شیخ سیاد منطقه رشت سعید نصرالدین با صدم سیاد منطقه رشت نصرالدین پیراهن سفید دارد و صدم باشد با پیراهن کبوت پهلوان سوغدی است. اوه حالا صدم برای رقیب را افتادن کوشش میکند. نوبت دیگر هر دو هم کوشش دارند. و صدم فعالی خود را چون پیش دارند. اوه رقم یک وقت مفری با برتری یک وطن غالبیت و جمعه دولتمند منطقه رشت حالا نصرالدین با صدم چون رقیبان پیش داره دارو دراز گوشتین دارند. وزن 70 کیلوگرم دولت اسفندیار توشو محمد اقبال استاد مهری بینک گیریم رقم یک وزن 70 کیلوگرم خلیلزاده صبحی دوشنبه ازمجان شهرداری توبه مرکز خلیلزاده صبحی ازمجان دسترسی دوار با یک تک سفید خلیلزاده اسفندیار خطلون یک از جانب دست چپی دوار با یک تک کبود توشو محمد اقبال بیلیتی سو مرحبا مبارزه باز هم شدید و جالب تر می شود. اما هنوز هم فعالی 100% معین نشده است بین این جفت. دو پهلوانه که نصرالدین و صدمه که دو رو دراز گوشتین گرفته ایستادند و این پهلوانان تا هنوز مقرر نکردند یا پهلوان شهر دوشنبه یا سوغدی در اینجا موفق می شود. دقیقه آخران بین پهلوانان اعلان می کنند. اوه یک بار دیگر آوا بدن را هدیه میکنند برای صدم پهلوان ولایت سوخت اکنون
با پیش میگذارد. وقت به انجام میرسد. همین طریق دوستان عزیز صدام کریموف پیروز می شود. سعید قندیل دوشنبه از جانب دست چپی داور به یک تکی کبود شیخ سیاد منطقه رشت ташвиқгарон ва дӯстдорони намудҳои гӯштини миллӣ ва варзишҳои суннатии миллии тоҷикӣ, ба идомаи гузориши мо аз ҷараёни мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллӣ, гӯштингирӣ байни калонсолон бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ 2020 хуш омадед. Ва феълан мо ҳунарнамои варзишгарон қандил саидов, оне ки бо либосҳои сафед аст, дар муқобили саёд шайхов аз водии раштро тамошо дорем. саёд шайхов бо либосҳои кабуд як амалкарди хубе дошт, аммо то ба охир нарасонид. қандил саидов соли гузашта дар мусобиқаи гӯштини миллии ҷумҳуриявӣ ки дар водии рашт дар маркази ноҳияи рашт баргузор гардида буд, ба гирифтани яке аз шоҳҷоизаҳо сарфароз гардида буд. ӯ барои гирифтани шоҳҷоиза бо нишон додани ҳунару истеъдоди фавқулодаи худ дар бахши умуман усулҳои партобӣ бисёр ҳарифон ки аз манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ ташриф оварда буданд, яъне бо усул, сабку равишҳои вижа онҳоро мағлуб мекард ва шӯру шавқ ва ҳаяҷони мухлисонро низ дар майдони варзишӣ барангехта буд ва гӯштингирӣ ҷаззобу ҷолиби дидании ӯ. бубинед ана ҳамин гуна партобҳое ки майли иҷро дошт дар ин ҷо қандил ба ҳамин гуна усулҳои партоби болои шона ё сари шона дар он марҳилаи гузаштаи мусобиқот низ бисёр хуш дурахшандагӣ нишон дод. вале имрӯз дар даври якуми рақобатҳо аст. ҳарифи ӯ низ ҳарифи арзанда аст. то ин ҷои кор доварон ҳанӯз ҳеҷ қазовате дар мавриди ҳунари фақат як огоҳӣ ба варзишгаре бо либосҳои кабуд саёд шайхов ва идома меёбад акнун рақобат. бубинед имрӯз гӯштини миллии мо бо банду услуб ва он вижагиҳое ки дорад дар айни қапидан, гирифтан ва дигар усулҳое ки равишҳое ки то ба марҳилаи партоб расидани ҳариф, яъне техника иҷро мекунанд варзишгарон, ба гӯштини сатҳи ҷаҳонии ҷудо хеле шабоҳат дорад, монандӣ дорад ва ҳамин аст ки
дар тоҷикистон низ гӯштини миллӣ бисёр маҳбубияти хос дорад, тарафдорони зиёд дорад ва ҳамин аст ки гӯштини ҷудо низ дар ҳошия ё дар пайравӣ гӯштини миллӣ низ хеле рушд кардааст ва имрӯз вохеан паҳлавонон ё дастпарварони гӯштини миллии тоҷик дар ҷудо ҳам ба ҳунару истеъдоди паҳлавонони мо дар арсаи ҷаҳонӣ воқеан қоил ҳастанд ва паҳлавонони номии мо борҳо ва борҳо чун мушоҳида кардаем дар саросари ҷаҳон дар мусобиқоти бонуфуз тоҷикистонро намояндагӣ карда ҳунари паҳлавонӣ ин миллати тамаддунофар ва соҳибтамаддунро нишон додааст ва як ҳалуки байн ва як фишор ба самти муқобил аз сӯи қандил буд, вале қандил натавонист ҳамин амалкардро то ба охир бирасонад. Ба ҳамин тариқ қандил аз сӯи он ки як огоҳӣ дорад, ҳарифаш саёд, аз ҳамин лиҳоз қандил пешсаф аст. аммо инҷо бадан, чун бадан дода мешавад бартарии он варзишгаре ки як имтиёзи агарчи нокомилан бошад, дар таносуби он огоҳиҳое ки ҳаст арзишаш баландтар ҳаст. як партоби ҷононаи дигар аз сӯи қандил. ҳамин тариқ қандил ҳамон имтиёзи авҷи имтиёзҳои гӯштини миллиро ба даст овард. ҳарифи худро ба тахтапушт бо як усули ҳалук аз лаб тавонист ки партоб кунад ва ба ҳамин тариқ ғолибияти соф ба даст оварду ба марҳилаи дуюми рақобатҳо роҳ хат гирифт. қандил саидов ғолибият ба даст овард дар даври дуюми рақобатҳо бо шарбатов олимҷон рақобат хоҳад кард. наворҳои тадриҷӣ ё сус карда шударо мебинем ки чӣ гуна ана ҳамин партоби ҷононае ки бар зидди ҳамлаи ҳариф як бубинед, агарчи ҳаруф инро бардошта ба самти муқобил задан мегӯям. бубинед, агар дар гӯштини ҷудо ин партоб сури гоши боша, яъне бардошта задан дар мо низ ба ҳамин гуна ном мебарад. ва рақобати навбатӣ дӯстони азиз ки ҳамакнун ин паҳлавонон бо ҳам наздик мешаванд. расул саидов аз дастаи душанбе-ду ва умар расулов аз шаҳру навоҳии тобеи марказ дар даври аввали рақобатҳо баҳри роҳ ёфтан ба марҳилаи оянда талош мекунанд ва бубинем акнун ин рақобат низ мисли ҳунарнамоии паҳлавононе ки дар гурӯҳи дигар буд ҷолиб сурат мегирад ё на. ба ҳар ҳол марҳилаи муқаддамоти ин қисмати рақобат, яъне теъдоди иштирокчиён нисбатан зиёдтар ҳастанд. умедвор ҳастем ки ҳамин гуна партобҳои ҷаззоб ва як амалкарди партоб аз болои шона аз сӯи варзишгаре ки бо яктаки сафед ё ҳамон либосҳои сафед аст, расул саидов сурат гирифт. ва имрӯз гӯштини миллии мо воқеан қадам ба қадам ба саҳнаҳои рақобати ҷаҳонӣ хеле наздик мешавад. дӯстони азиз, ва умедвор ҳастем ки дар оянда ин варзиши
милли суннатии тоҷикон низ дар қатори дигар варзишгарон статус ё мавқеи ҷаҳонӣ касб мекунад. дар ҳамин рақобате ки мо шумо мушоҳида мекунем дӯстони азиз, расул саидов бо ду амали зебои худ яъне он фанун ё ҳамон санъати гӯштингирие ки дошт, партоб аз болои шона ҷазобият дорад, ҳарифи ӯ низ ба самти чап ҳамин амалкарди партоби болои шона ё истифода мекунад Умар Расулов. вале чун сабк бо ҳам хеле наздик аст, хеле монанд аст, аз ҳамин лиҳоз наметавон гуфт ки ғолиб мешавад ба ин партоб. довари марказ ҳеҷ имтиёзе во нагузошт. аз ин рақобат дар маҷмӯъ 3 дақиқа сипарӣ гардид. ва дар баробари дигар муқаддасоти нуфузофари милли варзиш воқеан ягона воситаест ки бо қувваи бозу як партоби дигари туфайли қувваи зури бозу аз сӯи расул буд, вале расул то ба охир нарасонд ин амали худро. гуфтем бо қувваи бозу ва эҳсоси табии инсонӣ уман давлат ва миллатро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ менамояд ки ин қудрату азаматро варзиш дорад. ва дар шароити имрӯза варзиш риштаҳои гуногуни касбию оммавӣ ва олимпию ғайри олимпӣ дорад ки мувофиқан самт ва шаклҳои фаъолияти худро муайян месозад. аммо ришта ва ё раванди маъмул ва пурталоши варзиш намудест ки давлатро на танҳо аз рӯи ишғоли ҷойи намоён тавассути мусобиқаҳо муаррифӣ менамояд, балки аз умқи таърих тамаддун. як амалкарди ҷаззоби зидди ҳамла, усули зарбаҳои пушти пои ҳарифро истифода кард, баъдан баҳогузорӣ гардид. ҳамин тариқ бартарии Умар дар ин рақобат хубтар дида мешавад. ташвиқгарон низ ин амалкарди ӯро ташвиқ карданд, то анҷом фурсати камтар боқӣ мондааст. ва дар рақобати гузашта ҳам ҳамин амал, ҳамин натиҷае ки сурат гирифт дар рақобати гузашта низ мо мушоҳида кардем миёни Қандил ва Саёд. вале дар сонияҳои поёнӣ Қандил усули зебои зидди ҳамларо истифода кард. ва дар мавриди азамату қудрат ва умуман баъзе аз ҷузъиёт ё вижагиҳои хосе ки воқеан ба варзиш хос аст ибрози назар кардем дӯстони азиз. чун ҳамон тавр ки медонем пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста иброз менамоянд ки дар баробари вусъат ёфтани намудҳои гуногуни варзиши ҷаҳонӣ дар кишвар аксари намудҳои варзиши миллӣ ҳам ҷоннок мегарданд, ки мо инро ҳангоми баргузории ҷашнҳои миллӣ ва санаъҳои муҳими таърихӣ мушоҳида менамоем. воқеан ҳамин тавр ҳам ҳаст, яъне ҳамасола дар остонаи таҷдили ҷашнҳои миллӣ ё санаъҳои муҳими таърихӣ ки дар пойтахти азизамон шаҳри Душанбе мусобиқаҳои умуман ҷумҳуриявӣ баргузор мегарданд. мо теъдоди иштирокчиён, тамошобинон ва умуман ҷалбу даъвати тамошогаронро низ мушоҳида мекунем ки ба ин варзиш хеле зиёд ҳаст. ва ҳамин тариқ Умар Расулов ки аз шаҳру навоҳӣ то бе марказ инҷо намояндагӣ мекард, ғолибият ба даст овард ва ба марҳилаи дуюми рақобатҳо рох хоҳад гирифт. наврҳои тадриҷиро бори дигар мушоҳида мекунем дӯстони азиз. бубинед
аз зидди ҳамла истифода кард ва ин боис ба он гардид ки муваффақ зоҳир шавад. аз партоби сари шона мехост истифода кунад Расул, вале Умар тавонист як зидди дӯстони азиз, идома меёбад гузориши мо аз ҷараёни рақобатҳои гӯштингирӣ байни бузургсолон бахшида ба иди байналмилалии Наврӯз 2020 аз муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе. мо ҳунарнамои Довуд Ғоибов аз дастаи Душанбе ва Додарҷон Ноибов аз ноҳияи Раштро бо ҳам тамошо хоҳем кард. аз ҳамон лаҳзаҳои аввал ба назар мерасад ки Довуд аз ҷиҳати истифода кардани он марҳилаҳои аввал қапидан ки бисёр бахши муҳим аст то ба итмом расонидани ягон усул дар ин дасти аввали чанг ба гиребони ҳариф задан бисёр худро хуб нишон дод, вале дар марҳилаи баъдии рақобат чун ба назар расид варзишгаре ки бо яктак ё ман либосҳои кабуд аст, он низ амалкарди хуб дошт. довар дар ин маврид чӣ хулоса кард? ҳеҷ чизе набуд, чун усуле ки иҷро шуд, варзишгар ба шикам афтид. ба ҳамин тартиб ин амалкард тибқи низомномаи гӯштини миллӣ ва муқаррароти қонунгузорӣ дар мавриди усулҳои гӯштини миллӣ, яъне варзишгар ба шикам меафтад, ҳеҷ имтиёзе нест, вале чун ҳарифи ӯ ки иҷрокунандаи усуле буд, дар бахшҳои баъдӣ чун худро фаъол агар нишон диҳад, ӯро метавонанд фаъол нишон бидиҳанд ва ба ҳарифи ӯ огоҳӣ бидиҳанд. яъне ҳар гуна амали хуб, ҳар имтиёз ё усуле ки иҷро мешавад, усуле ки умуман иҷро мешавад, дар мадди назари доварон хоҳад буд ва доварони каноре ҳам дар мавриди қазовати дар мавриди ҳунари ин варзишгарон қазоват мекунанд. ва дар ҳамин рақобат Довуд дар ду амали охир нисбатан фаъолтар ба назар мерасид, аммо дар ҳолати дифоъ қарор дошт Додарҷон. дар маҷмӯъ то ин ҷои кор натиҷа баробар ҳаст. дар маҷмӯъ чун ба назар мерасад Довуд бештар
амалҳои партобии болои шонаро майли иҷро кардан дорад. Партоб аз болои шона бо туфайли техникаи пойҳое ки ба ҳарду зону болои фарш мешинад, дар ҳолати нимхез ҳарифро майли партоб карданро дорад. Бори дигар ҳамин амалро майли иҷро кардан дорад, вале то ба охир намерасонад. дар ин рақобат дӯстони азиз вақти асосӣ ба анҷом мерасад, чун огоҳии охир ба варзишгаре ки бо яктаки сафед буд огоҳии охирро гирифт. Ба ҳамин тартиб Додарҷон Ноибов ғолибият ба даст овард. ӯ ба марҳилаи баъдии рақобатҳо рох хат гирифт. Дар ин қувозмои дӯстони азиз яъне амалҳо аз ҳарду ҷониб зиёд ба назар мерасид, вале билохира он варзишгаре ки огоҳии охирро гирифт аз даври рақобатҳо ҳазф шуд ва варзишгари нисбатан фаъолтар ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёфт. علی مفاوض دوشنبه از جانب دست چپی دوار برونو سناتلو شهرداری توبه مرکز بعضی 70 کیلوگرم تایید می‌کنم فیردوسی فیضعلی خطلوردو موحیدو شهردار ولایت مختاری کویزمونی بدخشان بعضی 75 کیلوگرم گیری رقمی دو ایاری بینم دیوشتی چی و بایدی دوشنبه یک سرابدکو بزرگمیر ولایت مختاری کویزمونی بدخشان از جانب دست راستی دوار با یک مصطفی برنامه نورانشو دوشنبه از جانب دست چپی دوار با یک کابل شویر سایریدین شهرداری توبه مرکز. инак дӯстони азиз қувозмои баъдӣ баҳри роҳ ёфтан ба даври дуюми рақобатҳо марҳилаи якуми қувозмоиҳо аст. дӯстони азиз инҷо ёдовар мешавем ки Нуроншо Бодомаев аз дастаи Душанбе дар муқобили Сайриддин Шоев аз шаҳру навоҳии Тобеи Марказ қарор дорад. Нуроншо бо яктак ман либосҳои сафед аст ва ҳарифи ӯ бошад Сайриддин бо либосҳои кабуд. аз лиҳози яъне қаду баст Нуроншо нисбатан қоматаш пасттар аст ва болобаландтар инҷо Сайриддин ба назар мерасад ва бубинем акнун бартарӣ бар кадом ҷониб хоҳад буд. аз ҳамон лаҳзаи аввали қапидан иҷрои усул мекунад худи Нуроншо ва Сайриддин ҳам, чун зидди ҳамлаи ба маврид дошт, дар лаҳзаи баъдӣ тавонист ки ӯ низ амали худро то ба охир расонад, агарчи суде набахшед дар таносуби гирифтани имтиёз. ва Сайриддин иҷрои усулро нахустин шуда ба даст гирифт. дар ҳамин амали охир варзишгари шумораи 1 амалкард нишон дод, агарчи то охир нарасид ва дар ин ҷо низ
баъдан баҳогузорӣ мешавад ба варзишгаре бо яктаки кабуд, либосҳои кабуд ва як андоза ба назар мерасад ки осеб дида бошад Нуроншоҳ, аммо дар идомаи қуввозмоӣ чун ба назар мерасад осебаш ҷиддӣ нест, рақобатро идома хоҳад дод. Нуроншоҳ бартар ҳаст, маротибаи дигар нест. ташаббусро ба даст гирифт, вале то охир нарасонд. як партоби ҷононаи сари шона. Инҷо паҳлӯ бародари имтиёзи ҳалол аст дар гӯштини миллии мо. ба ҳамин тариқ агарчи як бадан дошт, боз як партоби зебое бо паҳлӯ дошт. паҳлӯ як паҳлӯи дигар агар тавонад ки имтиёз бигирад, пас қабл аз анҷоми вақти асосӣ ба марҳилаи дуюми рақобатҳо роҳ хат мегирад ё пирӯзӣ ба даст меорад. як рақобати ҷаззобу диданеро ин варзишгарон пушти сар мекунанд ва ба намоиш мегузоранд. лаҳзаҳои ҷолиб, он усулҳои диданиеро, махсусан аз сӯи Сайриддин. агарчи дар баъзе ҳолатҳо ҳуҷуми дурӯғин ё ҳамлаи дурӯғин дида шавад аз сӯи Нуроншоҳ, вале ба ҳар ҳол ҳамлаҳои Сайриддин то ин ҷо самарбор буданд. дар сурати анҷом пазируфтани вақти асосӣ Сайриддин чун варзишгаре ки як бадан ва ҳамчунин як имтиёзи паҳлӯ дорад, даст боло хоҳад шуд, вале ҳанӯз фурсат зиёд аст дӯстон то анҷоми вақти асосӣ. Сайриддин маротибаи дигар ҳам нахустин шуда ҳарифро аз пой даровард. ва сонияҳои поёнӣ вақти асосӣ низ ба анҷом расиданд. дӯстони азиз, ба ҳамин тариқ ғолибият ба Сайриддин Шоев, ин варзишгаре ки бо яктаки кабуд ё либосҳои кабуд ҳаст, пирӯз шуд ва ӯ ба даври дуюми рақобатҳо роҳ хат гирифт. наворҳои тадриҷиро пас аз чанд сония хоҳем дид. дӯстони азиз, ду амалкарди ҷаззоб дошт ки яке бадан ва дигаре паҳлӯ. ин партоби болои шона аз як самт ба самти дигар буд. довар инро баъдан баҳогузорӣ кард ва то ҷои китфи ӯ лат бардошт. рақобати баъдӣ, усули баъдӣ партоб аз болои шона буд. партоби болои шона имтиёзи паҳлӯ дод ба Сайриддин ва ҳамин тариқ Сайриддин ба даври дуюми рақобатҳо роҳ хат гирифт ва Нуроншоҳ Бодомаев аз идомаи рақобатҳо маҳрум монд. Yevasiz Ubeydi, şehri Duşanbe, Aradbekov, Buzurgmer vilayati Muxtori Ko'ristoni Badaxshon. Voleybol Sabir
Devashish Obaydi, Polibosoi Kabus, Arabekov Buzurgmer, viloyati muxtori Ko'istoni Badashton. ва ин ҷуфте ки феълан рақобат мекунанд дар гурӯҳи би рақобатҳо дар вазни 75 килограмм. охирин рақобат хоҳад буд дар марҳилаи муқаддамоти дӯстони азиз. ёдовар мешавам ки Деваштич Убайди Деваштич аз дастаи Душанбе ҳаст. бо либосҳои сафед ҳарифи ӯ бошад Бузургмеҳр Саратбеков аз дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳаст. дар ин рақобат ки варзишгарон аз ҳамдигар шинохте надоранд, аз ҳамин ҷиҳат якам дар қапидан ва марҳилаи иҷро кардани усуле то ба қисмати охир чун ба назар мерасад, касе аз варзишгарон муваффақ намешавад, махсусан дар қисмати аввал ё даври аввали рақобат. қисмати баъдӣ ё дар дасте ки ҳамакнун ин варзишгарон барои аз пой даровардани ҳариф кӯшиш мекунанд. роҳи гурез ва як партоб бубинед чӣ гуна дохил шудан ва баъдан иҷро кардани усул аз сӯи Убайд буд. Деваштич Убайди Деваштич ин тариқ ӯ паҳлӯ мегирад. як паҳлӯи дигар ӯро қабл аз анҷоми вақти асосӣ пирӯз хоҳад кард. Burunov Vohido Shahzod. Akademishwar Bekov Nasim, Dushanbeyak, Tashrifov Sharaf Sarfaroz Arash. Ayoyi binat Ernazar Muhammad Amin, Khatlonyak, Huseinzoda Muhammad Rajab. Ernazar Muhammad Amin, Huseinzoda Muhammad Rajab. бори дигар бубинед чӣ гуна аз зидди ҳамлаҳо ба маврид истифода мекунад. аз равиш ё санъати гӯштенгирӣ Деваштич мушоҳида мекунем ки воқеан дар бахшҳои гуногун ва фанунҳои гуногун фануни гуногун яъне нисбатан пешдастӣ мекунад дар қиёс ба ҳарифаш ва ҳамин ҳаст ки ӯ то ин ҷои кор пешсаф ҳаст аз лиҳози доштани як имтиёзи паҳлӯ. ва дақиқаи охир аст дӯстони азиз дар рақобат Убайди Деваштич ва ҳамчунин Бузургмеҳр Саратбеков. ёдовар мешавем дӯстони азиз ки шумо гузориши моро аз ҷараёни мароҳили муқаддамотӣ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллии гӯштенгирӣ айни бузургсолон бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ аз муассисаи давлатии наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе тамошо доред ки дар остонаи таҷлили ҷашни наврӯзи байналмилалӣ 2020 баргузор мегардад ва фардо дар ҳамин макон мо шоҳиди марҳилаи ниҳоии рақобатҳо хоҳем буд. яъне марҳилае ки варзишгарон ё дар он марҳила рақобат тақдири яке аз нишонҳоро
рӯшан хоҳад кард ва ин варзишгарон барои ба даст овардани шоҳ ҷоиза ки автомашинаи сабукрав мебошад аз сӯи шаҳрдори шаҳри душанбе гузошта шудааст ва таи чанд соли охир воқеан бо иқдоми раиси муҳтарами шаҳри душанбе рустами эмомалӣ мо борҳо мушоҳида кардаем ки дар ҳамин муассисаи давлатии наврӯзгоҳи шаҳри душанбе дар мусобиқаи пойгаи аспдавонӣ воқеан як шукӯҳу шаҳомат бар аъло эҳсос карда мешавад ва ҳамчунин дар остонаи таҷлили санаҳои муҳими таърихӣ ба муносибати ин ё он рӯзи воқеан таърихӣ яъне гӯштини миллӣ баргузор мегардад, ҳамчунин гӯштини ҷудо нест ки воқеан тарафдорони хеле зиёд доранд ва ба шукӯҳу ҷалоли тантанаҳои идона як зебоии дигар зам мекунанд. Деваштиҷи Убай дар ин рақобат бо як паҳлӯе ки дар қисмати биёнаи рақобат ба даст оварда буд ғолиб дониста шуд ва ӯ ба марҳилаи баъдии рақобатҳо роҳ хаҳад гирифт. наврҳои сӯз кардашударо бори дигар мушоҳида мекунем. дӯстони азиз, ин партоби болои шона буд. Техникаи камаркам камтар истифода шуд ва ана ҳамин гуна бубинед, на камарӣ буд инҷо, усулҳои камарӣ ҳам истифода шуд. инак дӯстони азиз, марҳилаи дуюми рақобатҳо дар вазни то 75 килограмм шурӯъ шуд. мо рақобати мубориз Мунавваровро аз дастаи шаҳри Душанбе ва ҳарифи ӯ Шердил Алмосов низ аз дастаи Душанбе дуро бо ҳам тамошо мекунем. ёдовар мешавем ки дар марҳилаи якум мубориз бо ҳарифаш Ҷаҳонгир Файзов аз дастаи Хатлон рақобат карда буд ва бо бартарӣ ба ин марҳилаи рақобат рохат гирифт ва инҷо як амали бисёр мураккаб ҳаст. дӯстони азиз, ба назар мерасад ҳалук аз байн ва ба самти рост партоб кардан ва зидди ҳамла ки аз сӯи Шердил буд бисёр ба маврид буд ва як муҳофизати хуб кард ва ба ҳамин тариқ ӯ натавонист ки ин усулро то ба охир бибарад ва ба ҳамин тариқ рақобат идома меёбад. дар акнун кӯшиши навбатӣ хоҳем дид ки кадом варзишгар нахустиншуда амали ҷаззобу диданиро нишон медиҳанд. ин варзишгароне ҳастанд ки нисбатан аз лиҳози қувва ва тавонмандӣ дар даври якуми рақобатҳо ғолибият ба даст оварданд. дӯстони азиз, ва ба ҳамин тартиб то ин ҷои кор, яъне марҳилаи якумро чун ба яъне сарбаландӣ пушти сар карданд, феълан дар даври дуюми рақобатҳо ғолиб хоҳанд шуд ва дар идомаи рақобат хоҳем дид ки натиҷа чӣ хоҳад шуд. дӯстони азиз, чун дар даври аввал ҳарду низ ҳунари хуб нишон, як партоби болои шона аз сӯи мубориз, вале мубориз ва рақобат идома дорад. дӯстони азиз, рақобат идома дорад. дӯстони азиз, миёни мубориз Мунавваров
ва Шердил Алмосов. вале чун як амалкарди ҷаззоб аз сӯи Шердил буд, ҳамин тариқ Шердил усулро то ба охир тавонист ки бирасонад. қабл аз анҷоми вақти асосӣ дар даври дуюм ғолиб дониста шуду ба марҳилаи сеюми рақобатҳо роҳ хаҳад гирифт. мубориз буд дӯстони азиз, маъзарат мепурсам. мубориз як зидди ҳамлаи бисёр хубро истифода кард ва усули иҷро кардаи ӯ ҳалол баҳогузорӣ гардид ва ӯ ба даври баъдӣ роҳ ёфт, ба даври сеюм дӯстони азиз, ба чаҳорякниҳои рақобатҳо. дӯстони азиз, рақобати дуюми марҳилаи дуюми рақобатҳо аст. дӯстони азиз, барои роҳ ёфтан ба даври чаҳорякниҳои рақобатҳо дӯстон рақобат мекунанд Фаррух Баротов, оне ки бо либосҳои сафед аст. ҳарифи ӯ бошад Некрузҷон Муродов бо либосҳои кабуд. Фаррух Баротов аз Фаррухҷон Баротов аз Федератсияи гӯштини миллии гӯштингирии ҷумҳурии Тоҷикистон инҷо намояндагӣ мекунад ва ҳарифи ӯ бошад аз дастаи хатлон. ва дӯстони азиз, ба ҳамин тартиб рақобати ин варзишгарон ки дар кӯшиши аввал бенатиҷа ба анҷом расид ва бубинем дар рақобати баъдӣ дар идома кадоме аз ин варзишгарон муваффақтар зоҳир мешаванд. ҳарду варзишгар воқеан аз лиҳози доштани як сабки мухталиф аз тарафҳои гуногуни ҳариф усулҳои партобиро хуб иҷро мекунанд, вале то охир расонидан якам мувозинати ҳарифро ё таодулро дигар кардан чандон яъне корашон бобарор ба сомо намерасад. ва то ҳамин ҷои рақобат чун мушоҳида мекунем дар миёни Некруз ва Фаррух ҳеҷ амали имтиёзборе сурат нагирифт. ба ҳар ҳол ҳанӯз фурсат зиёд ҳаст, метавонанд то ба поёни вақти асосӣ чандин амали дигарро ба сомон расонанд. ва акнун аз қисмати камари ҳариф аз самти боло ва баъдан аз қисмати остин аз гиребон низ ҳеҷ натиҷае надошт. Фаррух қисмати болоии гиребони худро нисбатан боз дошт то ҳариф ҳамон марҳилаи гирифтан ё қапиданро хубтар истифода кунад. акнун боз аз қисмати боло
некрузҷон буд ки як чанг андохт, вале то ба анҷом нарасонид. Акнун ҳарду низ аз қисмати камарбанди ҳариф ва роҳи гурез ва як партоб аз болои худ. Ин паҳлӯ баҳогузорӣ мегардад. Бадан ва ба ҳамин тариқ ин Фаррухҷон Баротов аз Федератсияи гӯштини миллӣ гӯштингирии Ҷумҳурии Тоҷикистон акнун бартар зоҳир шуд ва сонияҳо пушти сар мегарданд. Варзишгари нисбатан хубтар тамрин дида дар ин рақобат бартарии худро исбот хоҳад кард ё беҳтар будани худро дар таносуби ғолибият. бубинем кадоме аз ин варзишгарон нисбатан хубтар амалкард нишон медиҳанд. ҳамин тариқ вақти рақобат ба анҷом расид. дӯстони азиз, бо як бадане ки дар қисмати охири вақти асосӣ Фаррухҷон Баротов ба даст оварда буд, ӯ бартар зоҳир шуд ва ба даври сеюми рақобатҳо роҳ хат гирифт. аз наворҳои сӯз карда шуда бори дигар мебинем. дӯстони азиз, ба ҳамин равиш як зидди ҳамлаи бисёр хуб. инҷо партоб аз болои худ агарчи аз сӯи некру дӯстони азиз, дар вазни 75 килограмми рақобатҳо дар мусобиқаи гӯштингирӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз марҳилаи дуюми рақобатҳо миёни Эраҷ Абдуллоев аз Федератсияи гӯштини миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин ҳарифи ӯ бошад Садам Каримов аз вилояти Сохт. Садам Каримов бо либосои кабуд ҳаст ва Эраҷ Абдуллоев бошад бо либосои сафед. дар дақиқаи аввали рақобат миёни ин варзишгарон ҳеҷ амалкарди ҷаззобе набуд. Karimov Bahriddin Qatloniyak, Sa'dullayev Muhammad Ras, Ayolbinat Abdurahmonov Dushanbe, Sulaymonov viloyati muxtari Ko'kistoni Qarashon. партоби ҷаззобу дидании болои шона ба туфайли техникаҳои мутафовити камарӣ ва ҳамчунин бо пой. ҳамин тариқ ин Эраҷ Абдуллоев буд ки ин равиши зебову дидани як усули ҷаззобро нишон дод ва ба ҳамин тартиб ғолибият ба даст оварду ба марҳилаи баъдии рақобатҳо роҳ хат гирифт.
برای که پوست نگیری کرد خواهی خواهد مرحمت بیاریم باید نگیری бубинед дар наворҳои такрорию тадриҷӣ чӣ гуна Эра Ҷабдуллоев тавонист ки як партоби ҷаззобу дидании болои шонаро ба маврид истифода кард ва ба даври сеюми рақобатҳоро хоҳад гирифт. Saidov Qandil, Sharbatov Olimjon, tayyorlik bilan Rasulov Umar, Boqiyev Muhammad Rizo. Rasulov Umar, Boqiyev Muhammad Rizo, tayyorlik bilan. خب Karimov Bahriddin, Sadulloyev Muhammad. Tayyorlik bilan Abdurahmonov Akmaliddin, Sulaymonov Sorbon. Saidov Qandil, Sharbatov Olimjon, marhamat. Tayyorlik bilan Rasulov Umar, Boqiyev Muhammad Rizo. مبلغ شما نگرفتن خواهش میکنیم اومدن مبلغای خود رو بگیرید با لباسهای سفید نماینده شهر دوشنبه قندیل سعید با لباسهای کبود نماینده دسته خطواندو олимҷон شربت. инак дӯстони азиз умедворем боз як рақобати ҷаззоби дигари қандилро бо ҳам бубинем. қандил дар марҳилаи гузашта ки дар муқобили Саёд Шайхов аз дастаи рашт ҳунарнамоӣ карда буд, бо усул ё партоб ва имтиёзи ҳалол аз майдон хориҷ шуд. Яъне даври якуми рақобатҳоро бо имтиёзи бисёр баланд пушти сар кард ва дар даври дуюм низ бисёр хубтар зоҳир мешавад. ҳарифи ӯ Одилҷон Шарбатов аз дастаи Хатлон 2 ки як марҳила озод буд истироҳат кард ва ҳамин тариқ ӯ тозанафастар аст ва то ҷое агар дар даври якум Қандил Саидов агар бадан гарм карда бошад, яъне форми хуби варзишии худро нишон дод ва акнун бубинем ки ин варзишгари яъне як давр гӯштин гирифта ва умуман бадан гарм карда дар ин марҳилаи рақобат чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунад. усулҳои мухталиф иҷро мешаванд аз сӯи Қандил Саидов ва ин низ як тактикаи вижае ҳаст барои аз пой даровардани ҳариф. ҳамин тариқ огоҳии аввал инҷо бар
одилҷон Шарбатов дода шуд. Олимҷон Шарбатов, мазарат. ва агар то сонияҳои поёнӣ ин рақобат ҳеҷ амалкарди дигаре сурат нагирад, пас Қандил сурат хоҳад гирифт, пирӯз хоҳад шуд дар сурати анҷом пазируфтани вақти асосӣ, чунки аллакай ба ҳарифи ӯ бинобар сабаби камкорӣ як имтиёз доданд. дар амали баъдӣ чун ба назар мерасад Қандил низ он марҳилаи гирифтанро бисёр хуб дар мадди назар дорад, вале зидди ҳамла ва ҳамон дифоъ аз худ дар баробари усули ҳариф. Қандил фақат ба самти пеш, чун варзишгари таҳти шумораи 1 ҳунарнамоӣ дорад, аммо ҳарифи ӯ бештар дар хатти дифоъ. се дақиқа аз вақти маъмулӣ пушти сар мегардад миёни ин рақобат, ин варзишгарон, вале касе аз ин варзишгарон ва бубинед акнун як зидди ҳамлае дар сурати хато шудани он усул ва он банде ки мехост иҷро кунад. Қандил дар сурати агар дифоъе ба сони гурбасонона медошт, пас Олимҷон Шарбатов метавонист ки дар баробари як огоҳие ки дошт ҳадяқал як бадам бигирад, вале ҳанӯз мушаххас нест. Дақиқаи охири вақти асосӣ ҳаст. довари марказ дар ин рақобат ба ҷуз аз як огоҳие ки ба варзишгар Олимҷон Шарбатов бо сабаби нисбатан камфаъолтар будан дод, дигар ҳеҷ натиҷае набахшид. маротибаи дигар довари марказ иҷозаи рақобат карданро медиҳад ба ҳарду варзишгар ва ба ҳамин тартиб ғолибият ҳанӯз мушаххас нест ба кадом варзишгар муяссар мегардад, вале бо сабаби як огоҳие ки Олимҷон Шарбатов дошт, Қандил Саидов ғолиб шуд ва ба марҳилаи сеюми рақобатҳоро хат гирифт. Расулов Умар бо Киев Муҳаммадризо сув далак карда мешавад. Расулов Умар бо Киев Муҳаммадризо ивази довари боло гирем Шоев Исро довари кунҷи Олимов Абдусатор, довари кунҷи Барротов Сафар Марамат. Расулов Умар бо Киев тайёрӣ бинад. Ноибов Додарҷон Раш, Мирзоев Муҳаммад Хатлония. Ноибов Додарҷон Раш, Мирзоев Муҳаммад Хатлония тайёрӣ бинад. با لباس‌های سفید نماینده دسته‌ای که شهر نوایی تابع مرکز رسول عمر، با لباس‌های کبود نماینده ولایت سرخ محمد رضا باقیو. مرحبا.
дар вазни 75 килограмми рақобатҳо дӯстони азиз даври дуюм идома дорад. ба гурӯҳи Б рақобатҳо мегузарем. дар ҳамон лаҳзаи аввал инҷо як партоби ҷаззоби Расул Саидов дар сонияҳои аввали вақти асосӣ як партоби пулак ки истифода кард ба истилоҳи мураббиёни мо ки баъзан инро яъне доварон купрук мегӯянд, чун ровии марказ инҷо ишора кард, вале дар наворҳои тадриҷӣ хоҳем дид ки Умар чӣ гуна ин амалкардро истифода кард. Бори дигар бубинед дар ҳамон лаҳзаи аввал бубинед инҷо бар зидди ҳамла рақобат идома мекунанд. дӯстони азиз, дар даври дуюми варзишгарони вазнашон то 75 килограмм Додарҷон Ноибов аз дастаи рашт, ӯ дар муқобили Муҳаммад Мирзоев аз дастаи хатлон ва дар ҳамин лаҳзаи аввал як паҳлӯ аст ё бадан аст, бадан додааст, аммо инҷо кӯшиши Муҳаммад Мирзоев бисёр хуб буд. Муҳаммад Мирзоев дар марҳилаҳои гуногуни ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон борҳо иштирок дошт ва фаъолона ҳунарнамоӣ мекард. Партоби сари шона ҳалол аст ин ба гумонам. Бале, чӣ гуна ин равиш ва амали зеборо то ба охир расонид. Муҳаммад Мирзоев инҷо нишон дод ки воқеан ҳунару истеъдоди ӯ нисбат ба ҳарифаш бартарӣ дорад ва дар форми идеалии худ қарор дорад. аҳсан, ҳанӯз 2 дақиқаи дуюми рақобат сипарӣ ношуда ки ба ин партобе ки рӯи тасвири такрор ё тадриҷӣ мебинем, ибтидо бадан додан. бубинед инҷо агарчи ба назар мерасид ба паҳлӯ ҳам наздикӣ дошт, вале партофти баъдӣ ана ҳамин партоби болои шона буд ки ҳалол баҳогузорӣ гардид ва Муҳаммад Мирзоев ба даври сеюм роҳ хат гирифт. ва дӯстони азиз, ин варзишгароне ки муаррифӣ мешаванд, ёдовар мешавем ки Шоев Сайриддин дар муқобили Мирзоҷамил Рамазонов қарор мегирад. ин варзишгарон аз ҳамдигар шинохти хуб доранд, чунки борҳо рақобат карданд ва натиҷаи умумӣ бар суди Мирзоҷамил Рамазонов аст. ёдовар мешавем ки Шоев Сайриддин ҳам як варзишгари тезкор ва аз лиҳози доштани суръати баланд дар марҳилаи якуми рақобатҳо аз худ дарак дода буд. Нуроншо Бодомшоевро дар марҳилаи аввал мағлуб кард ва дар даври аввал Мирзоҷамил озод буд, истироҳат кард ва дар даври дуюм як ҳарифи ҷиддӣ дорад. акнун бубинем натиҷа чӣ хоҳад шуд. натиҷа дар ин рақобат ҳамон тавр ки ба назар мерасад, Мирзоҷамил аз ҳалуки байн мехоҳад истифода кунад. як партоб аз болои шона. равишҳои партобии болои шона имрӯз серистеъмол буданд. ва инҷо
як огоҳӣ доданд, довари марказ огоҳӣ дод ба Сайриддин Шоев аз лиҳози доштани огоҳӣ инҷо бартарӣ бар ҷониби Мирзо Ҷамил аст, чун ба ҳарифи ӯ як огоҳӣ дод довари марказ ва рақобат идома меёбад. дӯстони азиз, Мирзо Ҷамил акнун бубинем дар соли яъне соли 2020 мелодӣ чун остонаи дурахшандагии паҳлавонон дар варзишҳои суннатӣ ва умуман гӯштингирӣ ҳаст, чӣ истеъдоде нишон медиҳад. дар ҳамон марҳилаи қапидан муваффақ намешавад касе аз варзишгарон. ва кӯшиш ё ҳамон амали аввал барои партоб кардан аз сӯи Сайриддин Шоев иҷро шуд. он амалкарди Мирзо Ҷамилро мебинем. роҳи гурез ё халосӣ ҷустан аз банд, вале довар бубинем чӣ хулоса мекунад. довар чизе намегӯяд. агарчи мухлисон инҷо шӯру шавқ мебардоранд ки ин амалкард бадан буд, вале довар мегӯяд ин бадан нест. вале гумон мекунам доварони мо дар ин ришта бисёр таҷрибаи баланд доранд, аз наздик хуб қазоват мекунанд бидуни тарафгирӣ ва адолати соф дар ин қувозмоиҳо яъне доварӣ мекунад. ва Мирзо Ҷамил акнун ҳалук аз берунро истифода кард, вале муваффақ нашуд. агарчи як нидои рӯҳиябахш дошт, вале Сайриддин ҳам ҳарифи арзанда ҳаст. дар сонияҳои поёнӣ кӯшиш он амалҳо нисбатан зиёдтар аз сӯи Сайриддин ба назар мерасанд, вале то ба охир намерасонад. дар ин қисмат аз рақобат дар ҳолати дифоӣ бештар Мирзо Ҷамил қарор дорад. қисмати баъдӣ ва ё дар ин дақиқаи охир бубинем кадом варзишгар бештар қувваву тавони худро бар муқобили ҳариф ва партоби болои шона аз як даст. вале бубинед ки инҷо кори Сайриддин зиёдтар аст. яъне ӯ бештар кӯшиш мекунад ки усул иҷро кунад. он варзишгаре ки кӯшиш мекунад амалкард нишон медиҳад, бояд фаъол дониста шавад. як партоби зебои дигаре бубинед чӣ гуна партоби болои шона то ба охир нарасид. огоҳӣ охир агар ба Мирзо Ҷамил дода шавад, дар ин сурат натиҷа бар ҷониби Сайриддин хоҳад буд. бале, огоҳӣ бо сабаби ҳуҷуми дуруғин ва рақобат идома меёбад. сонияҳои поёнии вақти
асосӣ аст дӯстони азиз. Як амалкарди дигар Муҳаммадисо Хатлон 2. аз сӯи Сайриддин. вақт ба анҷом мерасад дӯстони азиз. дар даври дуюми рақобатҳо Мирзо Ҷамил Рамазонов Имзод Наврӯз, Абдуҷаббори Абдусатор аз даври рақобатҳо эҳтимол ҳазф шавад, Давлатманд Рашд вале он варзишгаре ки бештар тамрин дидааст, сахт заҳмат кашидааст, билохира муваффақият ба даст хоҳад овард. Шоев Сайриддин муваффақ шуд ва ба марҳилаи сеюми рақобатҳо рохат гирифт. мутаассифона бахти Мирзо Ҷамил Рамазонов дар ин рақобат нахандид. наворҳои тадриҷиро бори дигар мушоҳида мекунем. бубинед, ин амалкарде ки баъзеҳо иддао карданд ки паҳлӯ ё бадан аст, вале дар ҳақиқат як амалкарди хуб буд, вале товари марказ чизе имтиёзе надод. ба ҳар ҳол билохира Сайриддин ғолиб шуду ба даври сеюмро хат гирифт. ва рақобати охири марҳилаи дуюм аст дӯстони азиз, миёни Убайди Деваштич аз дастаи Душанбе 1 ва ҳарифи ӯ бошад Комилҷон Олимов аз дастаи Хатлон 2. дар даври аввал Убайди Деваштич дар муқобили Бузургмер Саратбеков бо имтиёзи ҳалол ғолиб шуд ва ба ин давр рохат гирифт. акнун Омилов Комил ва як парто ба самти муқобил бардошта, вале задан нест. дифоъ хуб буд ва билохира тавонист. ана ба ин мегӯям паҳлавон ва усули дӯстдоштанӣ ва ҷаззобе ки ташвиқ мекунад, боиси ташвиқ ва шурӯ шавқ мегардад. Убайди Деваштич ғолибият ба даст овард бо як равиши диданӣ. партоб ба камар буд, агар иштибоҳ накунам, аз лаҳзаҳои ҷолиб ва гулчиншуда ки аз сӯи ҳамкорони техникии мо шудааст мушоҳида мекунем. бубинед, ибтидо ҳаллукро худи Олимов истифода кард, вале зидди ҳамла ба маврид кард. бубинед, баъд аз самти пеш бо усули камари ғолибият ба даст овард. ба марҳилаи сеюми рақобатҳо Убайди Деваштич инак дӯстони азиз, марҳилаи чаҳорякниҳои рақобатҳо оғоз шуд. Мубориз Мунавваров бо яктаки сафед ба истилоҳи коршиносон ва як зидди ҳамла дар ҳамон лаҳза, ва ин ҳам як бадане ки ба Фаррухҷон Баротов довари марказ ишора кард. Фаррухҷон Баротов ва ҳам Мубориз ҳарду ҳам ду пирӯзӣ доранд дар марҳилаи якум ва дуюм ғолиб шуданд. ва як бори дигар паҳлӯ. бубинед, ана ин аст дӯстони азиз ҳунару истеъдоди фитрие ки нишон медиҳанд варзишгарон. як маротибаи дигар агар ҳамон партоб такрор шавад аз сӯи Фаррухҷон, пас қабл аз анҷоми вақти асосӣ ғолиб хоҳад шуд. варзишгарони пурқувват ва бо истеъдод воқеан он усулҳои пинҳонии худро истифода мекунанд дар лаҳзаҳои мувофиқ. бубинед,
ҳалук аз байн ба самти муқобил мехоҳад истифода кунад. ин бор кулли аммо инҷо як паҳлӯро баробар кард мубориз. як паҳлӯро баробар кард мубориз, аммо бо як бадане ки Фаррухҷон дошт. Фаррухҷон бартар ҳаст, вале ҳанӯз нисфи вақти маъмулии рақобат пушти сар нашудааст. маротибаи дигар мубориз, вале муваффақ нашуд. дар кӯшишҳои аввал ё амалкардҳое ки маротибаи дигар ин ҳалол аст. дӯстони азиз, мубориз аҳсан ба ҳунару истеъдоди фавқулода воқеан. агарчи фавқулода ҳам набуд, вале ба ҳар ҳол як партоби ҷаззобу дидание буд. бубинед, як бадан ва як паҳлӯи ҳарифро бо як паҳлӯ ва як ҳалол ҷавоб гардонид. ин аст истеъдоди фавқулода. наворҳои тадриҷиро бо ҳам мушоҳида мекунем ва бубинем чӣ гуна сурат гирифт ин рақобати мушкилгузар, аммо ҷаззоб аз нигоҳи фанун. ҳарду ибтидо як вазари мазарат мепурсам, як паҳлӯ ва як бадан ва ин ҳам як паҳлӯи дигар буд ва баъдан ин ҳамон як паҳлӯ аст. сипас дар лаҳзаҳои баъдӣ як партоби болои шона, ин авҷи имтиёзҳо буд дар гӯштини миллии ҳалол. ба ҳамин тариқ мубориз ба марҳилаи нимниҳои рақобатҳо роҳ хоҳад гирифт. муборак бошад Мубориз Мунавваров. دوار کنجی اسکندر وایدلو از جانب دست راست دوار با یک سفید عبدالله میراد، از جانب دست چپی دوار سعید قندیل شاملی و باز هم رقابت ورزشگران هنری خوب و تمرین دیده رو با هم تماشا میکنیم. دوستان عزیز، هر دوی این ورزشگران با پرتاب‌های جذاب و دیدنی خود در مرحله‌های گذشته نیز استعداد نشان داده بودند. اکنون یعنی تا رفت رقیبان پرقوتر، از لحاظ فنی رشد کرده‌تر و تمرین دیده‌تر بر همدیگر روبرو میشوند. همین است که رقابت‌ها جذاب‌تر خواهند شد. ولی ببینیم ایرج عبداللهیف که با لباس‌های سفید است در مقابل قندیل سعیدوف با لباس‌های کبود. ایرج قامتی بلندتر دارد. قندیل برای رسیدن به هدف یا گرفتن اون اصول مورد نظرش مجبور است که مسافه میانه رقابت رو اختیار کند و موفق می شود. ببینید پهلو قندیل موفق شد پهلوی اول رو بگیرد و در صورت تکرار شدن موفق خواهد شد و قبل از انجام وقت اساسی پیروز از میدان خارج خواهد شد. اما هنوز فرصت هست تا پایان وقت اساسی. هنوز فرصت خیلی زیاد هست. میتوان برای اجرا کردن چند بند و اسلوب دیگر قندیل که در لحظه های اول برای رسیدن به آن موردی پرتاب کردن خیلی جهد و تلاش کرد. حالا هم یعنی فرصت هست. ببینید سمتی
рости ҳарифро барои партоб кардан ба самти рост бисёр ба маврид дошт. дар имтиёзе ки ба даст омада буд ба ҳамин самт ба вуқӯъ пайваст ва дар ин марҳила акнун бубинем, дар ин қисмат марҳилаи муҳимтар аст барои расидан ба ниманиҳоӣ. усулро агарчи иҷро кард, вале ду маротиба ибтидо ҳарифро ва болои фарш партоб намуд ва баъдан кӯшиш кард изофа кард. яъне он лаҳзае ки партоб бояд манъ мешуд, боз кӯшиш кард яъне болои қуввае ки сарф карда буд қувва зам кунад, вале муваффақ нашуд. билохира рақобат идома меёбад. ва дақиқа ё сонияҳое ки пушти сар мегарданд барои қандил судбахш хоҳанд буд. ва танбеҳ ба қандил дода мешавад дӯстони азиз. вале ин ҳам ҳеҷ дар сурати анҷом пазируфтани вақти асосӣ ҳеҷ нақше нахоҳад гузошт. идома меёбад. рақобат дӯстони азиз дақиқаи охири вақти асосӣ аст. аммо як амалкарди ҷаззоби дигар аз сӯи қандил. бирохира қандил агарчи як паҳлӯ дошт, вале нагузошт ки то анҷоми вақти асосӣ, яъне ҳариф идома бидиҳад рақобатро. билохира пирӯз шуду ва ба марҳилаи нимниҳоиро хат гирифт. аҳсан ба ҳунару истеъдоде ки қандил нишон дод. як бор бадан ва баъдан як бор паҳлӯ ва баъдан ҳалол зад. аз наворҳои тадриҷӣ мушоҳида мекунем дӯстони азиз ва мебинем ки чӣ гуна ба вуқӯъ пайваст ҳамин амалкарде ки қандил нишон дод. бубинед ҳалук аз байн то ба охир расонед. аҳсан ба ҳунару истеъдоди ӯ. рақобати баъдии марҳилаи чаҳорякниҳоӣ дӯстони азиз миёни умар расулов ва ҳарифи ӯ бошад муҳаммад мирзоев сурат мегирад. бо либосҳои сафед аст умар расулов, оне ки дар ин рӯзи рақобатҳо ду пирӯзӣ ба даст овард. дар даври аввал расул саидовро мағлуб карда буд аз дастаи душанбе. дар даври дуюм муҳаммадризо боқиевро. феълан бо ҳарифи ҷиддитар рӯбарӯ ҳаст. муҳаммад мирзоев аз дастаи хатлон дар ҳамон лаҳзаи аввал бо як партоби ҷаззобу диданӣ ҳарифро аз даври рақобатҳо ҳазф кард ва ба марҳилаи нимниҳои рақобатҳо дар вазни то 75 килограммро хат гирифт. ин ҳам дар сонияҳои аввал ба вуқӯъ пайваст. дӯстони азиз, ҷузъиёти ин ҳаракатро дар наворҳои тадриҷӣ бо ҳам мушоҳида мекунем ва бубинем муҳаммад мирзоев чӣ гуна истифода кард он таркиботи фанунро дар ҳамон лаҳзаи аввал. яъне бубинед чӣ гуна ҳамон марҳилаи қапидан аз қисмати гиребони ҳариф аз самти ростро ба маврид ва баъдан партоб. ва инак дӯстони азиз, рақобати охири марҳилаи чаҳорякниҳои биёни Сайриддин Шоев аз
шаҳру навоҳии тобеи марказ ӯ дар муқобили убайди деваштиҷ рақобат мекунад барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоии рақобатҳо. дар рақобатҳои гузашта сайриддин шоев дар даври дуюм рамазон мирзоҷамил ки як давр истироҳат карда буд, ӯро аз пеши роҳ бардошт ва ба ин ҷо расид. ва убайди деваштиҷ бошад дар ду марҳила пирӯзӣ ба даст овард. дар даври аввал бар бузургмеҳр саратбеков аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, дар даври дуюм Комилҷон Олимовро аз дастаи Хатлон мағлуб кард ва сипас дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ ҳаст. акнун бубинем марҳилаи чаҳорякниҳоиро чӣ гуна мегузаронанд ва баъд аз ин дар марҳилаи ниманиҳоӣ хоҳанд расид. واحد شاهزاد ولایت مختاری کوهستانی بدخشان. ایاری میاد بکر نصیر دوشنبه یک حسین زاده محمد رجب. рақобати сайриддин шоев ва убайди деваштиҷ идома дорад. дӯстони азиз, деваштиҷ бо либосҳои кабуд аст, аммо бубинед он навиштаҷоте ки пушти либосҳои вижаи гӯштингирии онҳо навишта шудааст, яъне ному насаби дигар агарчи навишта шуда бошад. ва инҷо бадан аст ба убайди деваштиҷ. бадан доварон ишора мекунанд ки ба уман видеодовар назорат кунем. бори дигар наворҳои тадриҷиро мебинем. дӯстони азиз, инҷо гумон мекунам яъне ҳеҷ ҷои гузоштани бадан набуд. ба ҳар ҳол доварон худ қазоват мекунанд. як бори дигар аз коргардони техникӣ мушоҳида мекунем. дӯстони азиз, ва бубинем инҷо бубинед то куҷо ба бадан наздикӣ дорад. инро доварон қазоват хоҳанд кард ва пас аз чанд лаҳза хулосагирӣ хоҳанд кард. ҳайати доварон бори дигар низ ин навори тадриҷиро мебинанд. ва доварон хулоса карданд ки ин бадан ҳаст. дӯстони азиз, вале гумон мекунам ин бадан агарчи ҳарифи ӯ агар қудрату тавоноии хубтар дошта бошад, метавонад бар бадани ӯ бо паҳлӯ, бо ҳалол ҳатто ҷавоб гардонад. вале вақт довар аст, вақт нишон хоҳад дод. вале дар гӯштини миллии мо гӯштингирӣ набояд фаромӯш кард ки тамошобинон ташнаи партоби ҷаззобу диданӣ ҳастанд ва ба ҳамин тартиб бубинед убайди деваштиҷ ба табиб якам ниёз пайдо мекунад бо сабаби ҷароҳат бардоштани дасташ ва рӯи тасвири наздик
Сайредин Шоевро мебинем. ду варзишгаре ки воқеан қувваву тавони бо ҳам баробар доштанд, бо як баъдан то инҷои кор Убайди Деваштич пешсаф ҳаст. бори дигар бубинед навори тадриҷӣ. инҷо доварон гуфтанд ки як қисмати рони пои Убайди Деваштич ба болои фарш расид. аз ин лиҳоз яъне омилҳои додани бадан ба Убайди Деваштичро яъне нишон доданд ва ба ҳамин тариқ қисмати охири вақти маъмулӣ аст. дӯстони азиз, кӯшиши ҳарду варзишгар дар бахшҳои гуногун мухталиф дар сурати иҷро накардани ягон партоб аз сӯи Сайредин, пас ӯ дар ин рақобат бозанда хоҳад шуд. варзишгари баранда Убайди Деваштич хоҳад буд. вақт ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, билохира Убайди Деваштич дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ ғолибият ба даст овард ва ӯ ба марҳилаи ниманиҳоӣ расид. дӯстони азиз, наворҳои тадриҷӣ ин рақобатро бо ҳам мушоҳида кардем. ҳеҷ амалкарди яъне ҷаззобу диданӣ агарчи сурат нагирифта бошад, ягон усули имтиёзовар, вале ана ҳамин ҳаракат буд ки як имтиёзи бадан ба Убайди Деваштич дод ва ба ҳамин бартарӣ ӯ ғолиб дониста шуду ба марҳилаи ниманиҳоӣ расид. мубориза барои рохат ба марҳилаи финалӣ аст. мубориз ин намояндаи дастаи душанбе як бо хилати сафед аст ва Қандил Саидов паҳлавони дастаи душанбе як. ин ду варзишгаре ки агар мо ҳам таваҷҷӯҳ ба маҳораташон кунем, Қандил албатта дар ноҳияи Рашт як мактаби қавии гӯштини миллиро бо муваффақона хатм кард ва баъдан ба шаҳри Душанбе омад ва бештар инҷо ҳам устодонаш ва дар маҷмӯъ Ёрибек ва Ҷонибек Лоиқов ва боз Маҳмад Сафо ҳам дар тарбияи ин чеҳра хеле хизмати шоиста ҳам карданд ва имрӯз яке аз он муддаиён барои рохат ба марҳилаи
ниҳоӣ вазни то 75 кило мебошад. қандил вазнаш миёна аст, аммо ҷасораташ, чобукиаш дар тантанаҳои наврӯз бештар ба назар мерасид. ва Мубориз Мунавваров, ин паҳлавон, агар таваҷҷӯҳ кунем ба ибтидои тамринаш ки аз мактаби ноҳияи Ванҷ тамринҳоро шурӯъ кард таҳти роҳбарии Маҳмадшариф Сулаймонов. як замоне ҳам машқ мекард, аввалин имтиёзро, ҳоло баданро ҳам ба даст овард ва баъдан албатта фаъолияти худро ҳамчун донишҷӯ дар шаҳри Душанбе идома дод ва боз ҳам дар мактаби маҳорати олии варзишӣ таи чанд сол тамрин дошт ва дар чемпионатҳои Осиё ва ҷаҳон дар риштаи самбо ҳам ширкат варзидааст ва ҳатто боз ҳам ҷоизадори чемпионати Осиё ҳам ба ҳисоб меравад ва андаке таи 2-3 соли охир ин чеҳра он қадар намоён набуд. яъне танаффуси тӯлонӣ дар миён буд ва баъдан боз ҳам Мубориз Мунавваров рақобатро боз дар майдонҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ оғоз кард. албатта аз коргардон Фирӯз Бахтибеков хоҳиш мекунем ҳамон лаҳзаро як бори дигар манзури мо кунанд чӣ гуна паҳлавон ба сар рафтид. ин ҳолат ҳам албатта шояд як баҳсеро ҳам ба миён оварад. андаке ғайриқоида буд. ман хоҳиш мекунам агар имконият мешуд ин лаҳзаро медидем беҳтар буд, аммо ҳоло нерӯсанҷӣ идома дорад. як лаҳзаи дигар таваққуф. Қандил андаке бо ҷуръаттар шуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин лаҳза. Қандил ибтидо ой хеле ҳем на ин лаҳзаи пештар буд. ман мехостам нерӯсанҷӣ яъне ин ду паҳлавонро ки ба сар афтод андаке пештар буд дар дақиқаи дуюми нерӯсанҷӣ. агар ҳамон лаҳзаро мо бо истифода албатта аз фурсат як лаҳзаи таваққуф бошад метавонем ки он ҳолатро бубинем. ҳоло ҳам таваҷҷӯҳ боз ҳам ба Қандил мекунем ки андаке фаъолтар шуд. қаблан дар оғози дақиқаи дуюм паҳлавонон ба сар рафтиданд. андаке нигаронкунанда буд ки ин бисёр дар гӯшини миллӣ ҳам мамнӯъ аст. Қандил ҳоло вазъи ҳарифашро ногувортар кард, яъне бештар ба ҳамла гузашт. дар ин маврид доштани камарбанд акнун бисёр ҳам боиси беҳбудии кор хоҳад буд. ягон мушкилӣ нест, ташаккур. ягон ҷои иштибоҳ, хатогие нест дар мавриди ба сар рафтидани паҳлавон баъди дидани ҳолати такрории наворҳо. албатта ва бия таваҷҷӯҳ мекунем Файзиддин Амиршоев довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аз шаҳри Бохтар ҳакамӣ доранд ва акнун боз ҳам Қандил инҷо як имтиёз аз даст додааст. бояд дар баробари оғози муборизааш инро ҳам мадди аввал гузорад ва бештар талош кунад. Мубориз чун гуфтем ки 2 ё 3 сол ҳам таваққуф кард ба рақобатҳои худ. аз ин нуқтаи назар андаке бемадор аст, хастаҳолияш ба назар мерасад. ин аз кам будани тамринҳои ин паҳлавони хилати сафедошта бори дигар дарак медиҳад. ва ба Қандил агар таваҷҷӯҳ кунем андаке фаъол шуд, аммо натиҷаро баробар накардааст. инҷо ҳам ягон имтиёз нест. ҳарду суст гӯштин мегиранд. бароси мубориза дар ба даст овардани роҳхат ба марҳилаи ниҳоӣ аст. Қандил дар оғози дақиқаи дуюм саҳв кард иштибоҳе ки боиси аз даст додани имтиёзи аввал шуд. барои Мубориз кофист ҳамон натиҷаи ягонааш ки имтиёз ин бадан аст. ҳоло боз дақиқаи сеюм ҳам лакай дақиқаи чаҳорум ҳам сипарӣ мешавад. ҳаракат ҳаст, аммо имтиёз нест. ҳарду ҳам бисёр хастаҳоланд бароси он тобу табон ҷасурие ки дар майдон тамошобинон интизоранд. мо дар
نیروشنجی هر دو پهلوان نمیبینیم. قندیل اندکی در دقیقه دوم مبارزه برد اما باز با مثل همون فرصتی اوله این همون حالتی به سر رفتیدن بود که یگان خطاگی نیست. اینجا اندکی بحث بود که در عمل این پهلوان مبارز به سر رفتید اما چنین نیست. مبارز بسیار خود رو هم دفاع کرد و سرکت رو با موافق مطلب خاتمه نداده باشد هم اما با اشتباهی جدی هم راه نداد. مخلصان این لحظه ها را خیلی پزمان بودند. دیروز هم امروز تعدادی علاقمندان گشتینی ملی گشتینگیری در مؤسسه دولتی نوروزگاه پایتخت خیلی زیاد است و بسیار هم فضای مساعد برای پهلوانان است که قوا آزمایی کنند و اکنون یک لحظه بود که مبارز کوشش کرد حریف را به شکم افشانید اما امتیاز هم نبود. این رو هم دوباره داوران تصدیق کردند. قندیل اکنون امکانیت را باید از دست ندهد. این دقیقه های آخرین است. عمل هایش خیلی بیشتر نسبت به حریفش مبارز. مبارز اگر دوباره هم از میدان زود بیرون شود اونگاه باز هم خوفی آگاهی تهدیدش میکند. دکتر مسابقه البته به مبارز کمک میکند. در این وزن ما یادآور میشویم که البته چگونه مبارز به این مرحله راه یافت. جهانگیر فیضوف را مبارز شکست داد و بیاد بهتر است که به قندیل سعیدوف توجه کنیم تا کمکی مبارز. قندیل سعیدوف در دیدار اول مبارزه را مقابل سیاد شیخ از رشت خوب آغاز کرد و موفق هم شد. در مبارزه دوم علیم جان شربتوف را از دسته خطلان 2 شکست داد. بعدا ایرج عبداللهیف هم از قندیل سعیدوف شکست خورد و با 3 غلبه قندیل به مرحله نیمه نهایی برآمد. مبارز باشد جهانگیر فیضوف را در دوری اول مغلوب کرد. شیردل الماسوف را در دوری دوم بله. بعدا فریدون براتوف را در رقابت سیوم زیرگروه خود از حساب تجربه بیشتر مبارز دفاع میکند. قبلا پهلوان خوب بود و یک توقف 2 ساله الکی تجربهش رو اندکی کاسته کرد. بعدی امری داور بود. این هم نتیجه نیست البته چون بیان کردیم امری داور استید بود. مبارزه ادامه می‌یابد. باید این رو هم به نوبت گیرند البته خودی داوران. رقابت اینجا الکی عمل آغاز شد. بعدا داور امری استید رو داد اما برابری انا همون امری داور استید است الکی عمل حسابیده می شود. خلاصگیری داوران اینجا هم لکه آگاهی دارند. اینجا در صورتی باز هم تنبیه و تنبیه دوم اینجا باز فکر و موقع پهلوانان اینجا هم دیگر خواهد شد. لحظه بحث برانگیز خواهش میکنیم از فیروز بختی بیکوف یک باری دیگر همون پرتافت رو منظوری میکنند اندکی از ابتدا بسیار هم در فرصت مناسب رقابت شروع دو اینجا بسیار هم یک زایل یک مرام الکی مبارز اصول را برای عملی کردنش آغاز کرد و امر داور اینجا زود استید الکی پرتاف شد و زود در این رقابت حالتی بحث برانگیز به میان آمد.
амре ки чунин аст боз ҳам дар идомаи рақобат боз пайваста талошҳои паҳлавонон ҷиддитар шуд. барростӣ бисёр ҳам мубориза ҷиддитар шуд. бояд чунин ҳам бошад. акнун мубориз вақтро кашол медиҳад. дақиқаи охирин шуд. бисёр ҳам муборизаи пуршиддат, бисёр ҳам қандил талош дорад, аммо акнун муваффақ нест. барои баробар кардани натиҷа зарур аст ки аз мубориз бояд имтиёзи бадан ситонад. боз ҳам амри довар, боз ҳам дар идомаи талошҳо чун мушоҳида мегардад ки каме хастаҳоли мубориз ҳам пеши назар меояд, аммо дар талошу кӯшишҳои бештари қандил ҳоло ҳам натиҷа нест. дасти рост акнун бидуни доштани дасти рост амал ҳам натиҷа бахш нахоҳад буд. инро ҳам аллакай хуб қандил медонад. каме ҷуръат кардан ва баъдан боз ба ҳамон ҳолати аввала баргаштан, ба ҳамон лаҳзаи хастаҳоливу бемадории худ вақт анҷом ёфт. бо ҳамин тартиб бисёр ҳам як нерӯсанҷии тӯлонӣ буд. мубориз дар ниҳоят ҳам тавонист ки комёб шавад. ин ҳамон ҳолатҳои такрорӣ буд, ҳамин лаҳзаҳое ки паҳлавонон мубориза бурданд ва мубориз Мунавваров бо ҳамон имтиёзи ин бо ду бадан муваффақ шуд ва ба финал баромад. ҳоло акнун Муҳаммад Мирзоев паҳлавони хилъати сафедошта ба майдон меояд. Муҳаммад Мирзоев аз дастаи Хатлон 1 ва Деваштич Убайдӣ намояндаи дастаи Душанбе 1 бо хилъати Кабуд. ин вохӯрӣ ҳам хеле ҷолиб сурат мегирад. фикр мекунам ки Муҳаммад ва Деваштич Убайдӣ ҳам ин паҳлавон ҳам дар ноҳияи Спитамен ё дар вилояти Суғд ки иқомат дошт, қаблан чандин маротиба ҳам дар чемпионати мамлакат минтақаи Суғдро муаррифӣ карданд. Муҳаммад Мирзоев устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ ва Деваштич Убайдӣ варзишгари хилъати кабуд дошта. Муҳаммад Мирзоев агар мо таваҷҷӯҳ кунем дар рақобати аввал озод буд, дар даври дуюм Муҳаммад Додарҷон Ноибовро мағлуб кард. Муҳаммад дар даври сеюм Муҳаммад Ризо Боқиевро шикаст дод ва ба ин давр даври нима ниҳоӣ баромад. Деваштич Убайдӣ дар дидори аввал паҳлавони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Бузургмер Сарабековро мағлуб кард. дар дидори дуюм Комилҷон Олимовро мағлуб намуд. дар рақобати сеюм Сайреддин Шоевро шикаст дод. 3 ғалаба ва Муҳаммад дар як давр озод буд ва 2 пирӯзӣ ба даст овард ва ба вохӯри ниманиҳоӣ роҳ ёфт. Мубориз Мунавваров акнун интизори ғолиби ҳамин ҷуфт аст.
کشمکشی‌های بی‌اساس و غیر قاعده هم بله از مد نظر داور دور نمون. فشردن انگشتان این در گوشین ملی هم غیر قاعده است که به هر دو داور آگاهی داد. نزدیکتر باشند به همان مطلب، به همان مقصد نهایی. آی ها چه حالتی که بسیار هم دیوشتی جوبایدی از امکانیت مساعد از حالت خوب استفاده کرد و اکنون پرتافتش به تخت پشت. بسیار اظهار تاسف میخورد محمد میرزایف و اکنون این انا همون سهلنگاریه که حالا میتوانیم که ببینیم دوباره این وضعیت رو دستش شده شد کنه حالتی. بسیار هم در سطح بلند در حالت خیلی سازگار. ببینید اندک حرکت رو با سواتر که هر دو دست آزاد است. در چنین مورد باید هر قدری که تواند همان قدر بیشتر و زیادتر جدیتر کمربند یا گریبان عموما حریف را دارد و از این حالت خود را هر چیز زودتر رها کند، اما چنین نشد برای محمد میرزایف. سعیدов قندیل خلعت سفید دارد. محمد میرزایف استاد ورزشی درجه بین المللی در آوان نورسی برنده مدال طلای بازی‌های اورو آسیا بود و بعدا هم در مسابقات زیاد شرکت ورزید. چند لحظه چند سال هم عضو منتخب جوانان کشور بود. بعد این توقف که آسیب داشت مبارزه را در میدان‌های با شکوه بیرون از تاجیکستان ادامه دادن نتوانست و بعد 2 سال دیگر چون معالجه کرد و دوباره به تمرین پیوست و قندیل باشد این سرچشمه تمرینش از ناحیه رشت به وجود آمده است و چون به سلاله پهلوانان هم گفتیم که اینجا خدمتی البته باز هم استادان ورزیده هم یوری بیک و هم محمد صفا و هم جونی بیک و باز هم قناعت شد در سمت تربیه و همچنین باز هم هوسمندگردانی این پهلوان و فراهم آوردن امکانیت تمرین در شهر دوشنبه زیاد است و این هم واسطه خوب است برای پهلوانان که امکانیت بهتر می شود. آنها هم به تدریج تمرین های خود را در سطح لازمه به راه میمانند. حالا هر دو پهلوان هم یک جرأت یک متانت خود را در دقیقه اول میخواهند خوب نشان دهند. قندیل امکانیتش اندکی بهتر شد چون که بعدی موازنت را گم کردن محمد اندکی فعالتر شد. آگاهی به محمد داده شد. این بر رفت کاری قندیل اندکی بازم بهبودی میارد در صورت نگرفتن امتیازی حریفش. البته محمد میرزایف با آن اصولی که بیشتر در عامه مخلصان محبوبیت داشت این همون اصول سرکیت بود، اما در میدان امروزه آنقدر طبعی دل نیست این حرکت هایش. در رعایت کردن فاصله البته باید اون اندکی باز هم جدی تر باشد. ببینید که الکی 3 مرتبه با همون حالت استفاده عمل باید توجه کند که همه اندکی خود رو نزدیکتر سازد یا با طرز دیگری که عملش موافق مطلب باشد. اکنون قندیل این کارو باز هم به طرز دیگر به راه ماند. حرکت های قندیل برای استفاده عمل ها حلوک بیرون است بیشتر. کوشش های محمد باشد برای استفاده اصول سری کتف که هر یک ورزشگر باز هم به خود اصول خاص رو دارد. از آگاهی اکنون عملش به تنبیه انجام یافت.
یعنی باز هم قاعده ستیزی در مبارزه محمد میرزایف به نظر میرسد. باز هم اکنون گفتیم این مراتبه چهارم است، به همین عمل دست میزند محمد، اما بی نتیجه. بهترش رجوع توجه به استفاده دیگر اصول گوشتین ملی کند، چون که در این روند فکر میکنم کارش آمد نمیکند. قندیل الکی خوب برخوردار است، میداند که همان اصول دوست داشته محمد هم همین است و مقابل این عمل میکند و سبب ناکام شدن محمد هم از همین عبارت است. فضا هم بسیار از یک دور به دور دیگر بهتر می شود. شماره شیروکچیان هم مخلصان سرشماری که در نوروزگاهی پایتخت و واقعا هم در مناطق کشور در شهر دوشنبه هم تنتنه ایدی گوشتین ملی با اشتراک مخلصان سرشمار خیلی هم جالب توجه است. محمد تنبیه دارد، در صورت گفتیم که اگر نتیجه را دیگر نکند همین تنبیه را میتواند که از نتیجه دلخواه یعنی از مدال برنجی محروم سازد. رفتی قوازمایی برابری را نشان داد، اندکی افضلی یا دو یا اگر اشتباه هم نباشد 3 مراتبه قندیل مقاومتش بیشتر بود، یعنی حمله هایش زیادتر بودند. در 5 دقیقه باید تمام هنر و مهارت مورد نظر باشد، اما این هم باز از ملکه خودی پهلوان حریف وابستگی دارد. فضا اندکی معتدل است. مخلصان هم شور و شوق مخلصان البته در همان وزنهای گران بیشتر است، به همان 3 چهره های سرشناس و نفری که البته باز هم گوشتینی خوب گیرد. تنبیه دویم، وضع محمد خیلی ناگوار است، خوفی ترک کردن میدان رو هم دارد، چون که آگاهی تنبیه اول، تنبیه دویم و اکنون آخرین حالت مجازات این راندن پهلوان از میدان است. قندیل با این نگاه نکرده در جستجوی راهی امتیازی لااقل اولین هست. از مبارزه پهلوانان هم 4 دقیقه بیشتر سپری شد. با خسته حالی یا عقب نشینی اگر هر دو توجه کنیم اینجا با همین هم وقت انجام یافت و تنبیه تقدیر این رقابت رو حل کرد. آگاهی، بعدا تنبیه اول، تنبیه دویم و در نهایت کار هم پهلوانان از خود اون مهارتی که مخلصان انتظار بودند نشان داده نتوانستند. برنده مدال برنجی همین وزن قندیل سعیدوف، چون گفتیم درباره مجازات، درباره خطاگی هایی که محمد در 5 دقیقه نشان داد.
Surati Dawari Koji. Dawari Koji. Safarali Barota. مرحله نهایی وزن تا 75 کیلو مبارز منورов ورزشگری که خلعت سفید دارد والیبال سفید استاد ورزشی درجه بین المللی مبارز منورов شهر دوشنبه والیبال کابل استاد ورزشی درجه بین المللی یواشتیچی اوبای هر دو ورزشگری که معرفی شدند البته سرچشمه معتمد از همون گشتین ملی و بعدا هم برگشت به گشتین سامبو بود که هر دو هم عضو منتخب سامبوی جمهوری تاجیکستان بودند. مبارز منورов در چمپیونات آسیا هم برنده مدال برنجی 2 مرتبه و باز هم دیواشتیج اوباید هم در چمپیونات آسیا میانی جوانان قبلا هنگامی که در ولایت سوخت تمرین میکرد تبدیل خیلی هم جالب و عالی بدن با دیواشتیج شروع از سال 2010 با تشبس‌های بواسطه‌ای مبارز در دولتی ما رقابت نهایی اکنون به اشتباه هم راه داد و امتیاز رو از دست داد. شما یک فکر کنید کلمه نوروز این کلمه تاجیکی است یعنی که روزی نو اکنون کشاله دادن وقت این لحظه هایی که هر دو هم سری آستین رو میگیرند در ادامه مبارزه مطلبی که میخواهند البته اینجا هم بیشتر در جریان نیروسنجی نشان دهند همان عمل سر کتف است وگرنه دیگر حالت ها حلوک بیرون هم با ترتیب درستی که منور خواست مبارز خواست منورов عملی نگشت تجربه بیشتر رو هم آمادگی و آموزش بیشتر رو هم دیواشتیج از مربیان در ولایت سوخت آموخت و مبارز منورов باشد طی چند سال هم تحت رهبری محمد شهید سلیمانov تمرین میکرد زمانی که سلیمانov سرمربی منتخب سامبوی کشور بود و گفتیم که زیاده از 2 سال منورов بیش از 2 سال بله که از مسابقه ها و من در فعالیت خود یک دگرگونی را وارد کرد و 2.5 سال از میدان های مسابقات دور مانده بود و برگشت این پهلوان به میدان دوباره اندکی آماده نبودنش را هم بیننده ذکی خوب احساس میکند اما از جهت تجربه خود کوشش میکند که این علت مشکلات و جزئیات ها را بالکل پوشاند. حالا اکنون در مرحله نهایی اونقدر بهتر نیست وضعش چون که امتیاز بدن را از دست داده است. مبارز در مرحله اول جهانگیر فیضوف را شکست داد و بعدا به دور دوم برآمد و شیردل الماسوف از او شکست خورد. بعدا این دومین بدن است که دیواشتیج اوبایدی خیلی خوب به دستش میارد با همون یک عملش چون پیش با اینجا حرکتی که حریف رو با همون حالت تغییر دادن موازنت و دریافت امتیاز خیلی هم امکان پذیر است. 2 امتیاز در همون یک عمل معمولی دیواشتیج خوب به دست آمد. بعدا هم گفتیم که مبارز در رقابت سیوم فاروق جان براتوف را شکست داد و با قندیل هم مبارز منورов در رقابت نیمه نهایی خیلی خوب هنرنمایی کرد و مبارز
با تفاوتی نه چندان بیشتر دست بالا شد که حالا حق شرکت در مرحله نهایی را پیدا کرد. دقیقه چهارم مبارزه پهلوانان در مرحله نهایی وزن 75 کیلو. باز هم یک حرکت خیلی بهتر بود. وقتی داور مرکز امتیاز میدهد یا داور کنجی یکیش یک آواز به نوبت گرفته نمی شود، لااقل در اینجا باید دو نفر این فکر را تصدیق کنند. از این خاطر خسرو شایف بهاگذاری کرد. بعد یعنی که دو داور کنجی این رو انکار کردند و بعداً بیکار شد. منظور از اشاره به این نوبت گرفتن نشد. مبارز منورف الان در دقیقه آخرین اندک فعالتر شد، چون که برایش راهی دیگر وجود ندارد. ثانیه های آخرین نیروسنجی پهلوانان در مرحله نهایی وزن 75 کیلو. آگاهی اینجا هم به دیوشتیچ اوبایدی داده شد. توقف برای ترتیب درست کمربند و خلعت پهلوانی موفقه که حالا دو بدن دارد. مبارز اصلا در همون دقیقه اول چون یک عمل بهتر همون توجهش برای اجرای او بود و حالا هم این کافی نیست، اشاره میکند اعتراض دارد که دیوشتیچ گوشتین گیرد و برعکس برای این پهلوان امکان وقت خاتمه یا و دیوشتیچ با همین نتیجه با دو بدنی به دست آوردهش دیوشتیچ برنده مدال طلایی این وزن شد. اکنون دوستان عزیز رفته پهلوانان نامدار هم در قسمت های نهایی گوشتین میگیرند. من جمله مبارزه برای به دست آوردن مقام سیوم و همچنین مبارزه برای به دست آوردن مدال طلا پهلوانان 80 کیلو را به میدان میآورد. دو پهلوانی که یکدیگر را خوب میدانند، خوب میشناسند و از هنر یکدیگر با خبر هستند. همون لحظه جالبه که ورزشگر به منبر افتخاری میبرد منظور بینندگان میگردد، چون در این مورد گفتیم قندیل جای سوم را به دست آورد. این پهلوانی که در رقابت نیمه نهایی مغلوب شده بود از محمد میرزایف، قبلا با محمد رقابت کرده بود. مبارز هرچند تلاشش در مرحله نهایی بهتر بود اما شکست خورد، با دو بدن برنده مدال نقره شد. دیوشتیچ اوباید ورزشگری که 7 سال در ولایت سوخت تمرین میکرد در گشتین سامبو، در چمپیونات آسیا هم برنده است و اشتراکچی چمپیونات جهان در این رشته ورزش هم می باشد. و از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه
به همه اون نفرانی که در هر یک دور موفق میگردند انعام‌های ایدانه نوروزی تقدیم کرده می شود. مکافات‌های پولی رو در نظر داریم و امروز هم بیشتر البته کاری ثمره بخش باز هم امکانیت‌های سازگار و مساعدی فدراسیون گشتین ملی گشتینگیری هم خیلی بر رفتی نیروسنجی پهلوانان و با شهامت گشتین ملی ما هم در این تنتنه شکوه دیگر زم کرد.